охи апаҷон, ман ҷои рафтан надорум. Ба ин кӯдаку куҷо мерам? охи мо се та фарзанд дорем, чӣ хел мешавад япа? ҷавобша терава даф шава. Тез даф шав, падарах назар. салому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз, кадоме ки дар канали мо меҳмон аст, барои зиёд гардидани филмҳои мо, барои пешрафти кори мо дар канал подписатсия кунед ва дар наворҳои мо лайк гузоред ва дар комментария ҳатман фикротона нависед. В фильме «Хайоте Талх». Чӣ боша? Занак? Занак як умр амид. Ассалому алайкум, бия апаҷон. Ва алайкум салом. Чӣ омадӣ? Бия хона будро? Не, вақтам кама имҷа гап мезанем. Чӣ гап шид? Чӣ гап шид апа? Чӣ фикр кардӣ? Медонӣ апа, ман хеле фикр кардам. охи мо се та фарзанд дорем, чӣ хел мешавад апа? се фарзанд дорӣ, чӣ хел мешава? Ягум хел намешава. ҷавобша терава даф шава. Науша ёфтагим додарҷон. Науша. Кани зани маймунот. Зани ту ай аввал махқул мабуд. Бояд ҳамун вақту соат дафш мекардӣ. Фаҳмидӣ ҷони апа? Хайрот кузанта? Занак? О Занак! Лабай мардак? Ассалом. Омадин апаҷон? Омад апаҷонот. Нафаҳмидӣ? Омадӣ? Нафаҳмидӣ овози апатар? Бахшиш нафаҳмидам. Марҳамат кунед дароин? Намезгарам. Гудак тагир пеши ма биё. Тенҷи апаҷон? Гудак тагир пеши ма биё гуфтистам. Рав тест ки нигоҳ карда наисто, гудак тагир иҷа биё. Хулоса як хулоса. Ҳозӣ мегирӣ дафш мекунӣ. Ман вақти зиёдатӣ надорам. Як кудака гирифтан ҳамин қа вақт мегирад? Тенҷи апаҷон? Тинҷи ҷони апа? Пуш попшота? Ай дар берун биро. Мардакҷон, мефаҳмонӣ дар ҷа чӣ гапай? Чӣ чизе мегӯям, ҳамин гапи апама гӯш кун. Пуш попшота? охи апаҷон, ман ҷои рафтан надорум. Мардакҷон ягон чӣ гӯяин? Ман куҷо мерам ба ин кӯдакҳо? Апаҷон, мара гап нишонате. Пуш попшота? охи апаҷон, ман ҷои рафтан надорум. Ба ин кӯдаку куҷо мерам? дӯстои азизи ман, ҳамеша ман мегӯм ки тавассути ҳамин телефони дасти шумо мешавад дар як моҳ 3000 то 15000 сомонӣ кор кунӣ. ба диққати хоҳарон, модарон ва апаҷонакон мерасонам ки ширкати Фаберлик барои ҳар як шумо шароити хуби кориро фароҳам овардагия ки шумо метавонед дар хонатон нишаста, хона нобр омада тавассути телефони даститон дар як моҳ 3000 то 15000 сомонӣ кор кунед. барои ба кор қабул шидан диплом лозим нестай, забони хориҷиро донистан лозим нестай. донишҷӯ духтарако шуморо метавонед кор кунед. апҳое ки дар корхонаҳои давлатӣ ё корхонаҳои шахсӣ кор мекунед, шуморо ҳам 100% метавонед ки кор кунед. барои ба кор қабул шидан шумо чӣ кор мекунед? директори ширкати Фаберлик апаи Заринаҷон дар WhatsApp айноми додарактон муроҷиат мекунед. апаи ма тамоми нозукиҳои корро нуқта ба нуқта шуморо ёд метам мефаҳмона ва шуморо метавонед ки пули хуб ба даст биёред. ва як чизи дига ногуфта намона. ҳар як нафаре ки дар муддати 2 моҳ 3 моҳ кӯшиш мекунад ва директори ширкати Фаберлик мешавад, он нафаро дар ҷониби ширкати Фаберлик 20000 сомонӣ тӯҳфа карда мешавад. инчунин як тӯҳфаи беҳтарин чалаи тилло аз ҷониби директори ширкати Фаберлик апаи Заринаҷон барои шумо тақдим карда мешавад. Пуш попшота? охи апаҷон, ман ҷои рафтан надорум. Ба ин кӯдаку куҷо мерам? Пуш. барои ту дар ин хона ҷо нест дигар. Тез даф шав, падарах назар.
паи рафтат шава омадад не. Аҳ ҷоняпа, дидӣ, бояд ку ирам сари вақт дафш мекарди. Навша миёрем. ҳайби як хона будур апа. بعد از 30 سال раҷабали бачам, ҳама меҳмонҳои даъват кардем, ҳеҷ кас намонд. очаҷон бе ташвиш қадомира ки гуфтем ҳамаша занг задам, буда даъват кардам, ҳам курсотона ҳамкоротанам даъватномоям қариш гуфти ҳамун гапо бурдам, ҳамаша додам. очаҷони ма яке худаш фурсат наёфт ки барои дари шуморо биёяд, ина ма фарзандаш марҳамат рӯзи ту якаи шамсиён дар тарафхона интизортонем. офарин бачам, офарин. Шамс, аз қудо чанд нафар даъват кардем? 80 нафар. о бачам бинем ки ягон камбудӣ нашавад. ту я ба хурсандӣ гузаронем. майда бачам, баракати зиндагӣ ҳама меҳмонҳои хонаи мо хурсанд раванд. фаҳмо мемурам дар ҳарду духӣ ҷону ме. бачаҳо медонед чӣ? ҳамоқа мефорама дар ҳами тӯи майда карда рақс кунам, пеши ҳами арӯсум рақсу бозӣ кунам, хурсандӣ кунам. ҳамиқа рақса ёд кардам ки худо ба шукр ки худовандам моам ба ҳамин рӯзо расонд. ҳамхеле бачаҳо ҳамаш мешавад. мегӯянд ку ҳамин одамизод вақте ки сабр мекунад, тоқат мекунад, ба ҳама чӣ мерасад. бибинед оча 5-10 сол пеш чӣ қадар мисол азоб, чӣ қадар мисол машаққатҳо буд, бехонагӣ буд, иҷорашинӣ буд. очаҷон мисол шароити зиндагии мо хуб набуд, не ки иншоалло ки бо хости худованд имрӯз мисол акамонам соҳиби зан, соҳиби хона, соҳиби мошин, ҳама ҳамин чӣ мешидай. бале бачам, баъд очаҷон як кора ман бепурсиши шумо кардам, оча 1000 бор бахшиш. чӣ кор боша? очаҷон ака хай мақсад падарам хубай гандае ки падармон мешавад. рақамошон аётон занг задам. фарзандтон тӯй дорад, фалон тарафхона дар сад марҳамат биёед. мо ягон хафа нестем, мо ай худ ягон зиқ нестем. биё дар рӯзои сахтӣ монда набудӣ, рӯзои пастӣ монда набудӣ, рӯзои азоб мекашидагӣ мондаам набудӣ. ина рӯзи хурсандӣ монда ҳамчун падар биёр сол дар тӯи мо иштирок кун. гапшон задам. инчунин амаҳомам занг задам. ҳар якташа занг зада хабар кардам ки тӯи якаи шамсай. марҳамат биёед. мои шумо зиқ нестем, мои шумо хафа нестем. чизе ки буд дар гузашта биравад. бахшиш уча. чанд кори нақс кард? вазифаи одаму одамгарита иҷро кард. ин болои хурсандӣ бо хурсандӣ учаҷон. ҳамаи ҳадисабоном занг зади сай фикр мекунед бо якаи шамс ягон харидан. бардор бача. лабарама шумо духтаршоне на? бале бале ман раҷабалиам. چی؟ ای اوخی ما این رفتیم اما دیدم خبر کردم. خداوند رحمت و مغفرتش کنه. همدردی من قبول کنید. اگر نماز پیشینده قبول حتما اکای شمس و چما میگیرم. چنجای بچم؟ ای کوچه جون میگن مرگ حقای. اما حدیثه بانو صدمه کرده ای؟ خدا رحمت مغفرت کنه ای دنیدار گذشته باشه. خدا رحمت مغفرت کنه.
агар намози пешинда уча ҷамоза ака фикр мекунам ки уча барои моро наздиктар мисол мешавад. дигаро агар пага браван иштирок кунанд хуб мешавад ки акаи Шамс шумо ма худам як рӯз пешакӣ барем дар ҳамин рӯзи мусибатшон иштирок кунем дар башон мешавад. бачам ин амаи ту чӣ хел ҷон ба ҳақ спорида боша. зинда буданаш як тараф иста бачам ку ҳатто дар мурдаш иштирок кардан намехоҳам бачам. барои ту дар ин хона ҷон нест дигар. тез дафша пускака дарах назар. азобое ки амад мара дод ҳеҷ аз рӯи дилам намера бачам. се кӯдаки хурда дар чилаи зимистон айдари хона берун кард. шавҳар май дастам кашид гирифт. хонаву дар май даст гирифт. чӣ азобое ки ман кашидам. гӯшна мондум, ташна мондум, белибос мондум, дар ба дари мардум рафтум. таъноҳои янгаву хеш табороя кашидам. таъноҳои ҳамсояҳоя кашидам. тамоми пастию баландию рехту шикасти зиндагия бачам дар ин қасол дидам. яки қомат ма хам накардум бачам. худо ба шукр ина шумоя қабул кардам. лекин ин дард ин азоб ҳеҷ аз дилам намера бачам. ин дард ма худам медонаму худои болои сарам. бачам кадомит ки мехоҳем равем. ман намехоҳам иштирок кардан. ман намехоҳам рафтан. чаҷа бояд ҳама вақт дар бари якдигар бошем. ман намерам. чаҷон шумо нарин мо ҳам намерем. чӣ гуфтӣ додарҷон? учаҷони ман мефаҳмам шуморо. ман дарк мекунам учаҷон шуморо. ман ай дарди дили шумо учаҷон огоҳам. 100% ман медонам ки ҳамин қадар рӯзи сиёҳе ки мо ай сар гузарондем то ин рӯза учаҷон. ҳамин қадар пастиҳоеро ки мо дидем учаҷон. ҳамин қадар сахтиҳоеро ки мо дидем учаҷон. ман медонам ки ҳамаша кӣ кард? амам кард уча. бехонаву дар моро кӣ кард? амам кард. ай падар моро ҷудо кард? амам кард. рӯзи моро сиёҳ кард? амам кард уча. лекин мо учаҷон ранги амам намешем. ҳарчанд амам ҳамин қадар рӯзои сиёҳа, ҳамин қадар рӯзои сахтиро ба сари мо овард уча. лекин мо ба мисли амам намешем уча. мо бад намекунем уча ва бад кардан. мо ҳама чиро учаҷон фаромӯш мекунем. ҳарчанд дар ҳаққи мо ҳамин қадар корои бада кард, мо ҳамаиро фаромӯш карда учаҷон дар ин рӯзи сахтшон мерем, дар баршон рост меистем, кӯмакшон мекунем, ҳамдардишон мекунем. дар рӯзи мусибатшон учаҷон дар баршон рост меистем. Раҷабали Ибронӣ.